ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар наводи имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. имрӯз маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнир байни ду тобови ҷангвари вазни ним сабук Макс Холлоуэй ва Яир Родригес хоҳад шуд. турнир имшаб, яъне шаби 13 ноябр аз соати 21:00 ба вақти Москва ва 23:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 23:50 ба вақти Москва ва 1:50 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали паҳлавон пайдо карда метонед. ссилкаи телеграм дар таги видео. дӯстон, чӣ хеле ки аз навори гузашта медонем, Хабиб Нурмагомедов Ҷастин Гэҷиро пас зад ва имрӯз Гэҷи ба ӯ ҷавоб дод. биён суханҳои Гэҷиро гӯш мекунем. ҷангвари шумо танҳо ду ҷангвари тобро задааст ва шумо мехоҳем ки ӯ барои камарбанд ҷангад. се мағлубияти ма дар муҳориба зидди чемпиони пешина, чемпиони муваққатӣ ва чемпиони доимӣ буд. ислам боша 14-ум рақами рейтинг ва 6-ум рақами рейтингро зад ки дар муддати кӯтоҳ ин муҳорибаро қабул кард. хоксор бош чемпион, дар навбат бестен ва фаромӯш накунед ки пеш аз шумо боз Дариюш аст. рости гап, ман боварӣ надорам ки ҳамаи ин суханҳоро Хабиб навиштааст. ӯ касе дигарро маҷбур кардааст ки ин корҳоро пеш бара, навиштааст Гэҷи. ва дӯстон, Нурмагомедов боз ба ӯ ҷавоб дод. ҷастин, ман дар суханҳои худ истодагиам. ту имконият доштӣ, аммо аз даст додӣ. ба ҳар ҳол ман розиям ки барои ташкилот ту шавқовартарӣ, аммо ту 9 ғалабаи пайдарҳами исламро дар UFC бедиққат монда наметонӣ. любой ҷангваре ки 9 ғалабаи пайдарҳам ба даст меорад, сазовор аст ки барои камарбанд ҷангад. фарқ надорад ки ӯ кист, ислам ё ягон ҷангвари дигар. любой ҷангвари ташкилотро пурс ва онҳо ба ту мегӯянд ки 9 ғалабаи пайдарҳам басанда аст ки ту барои камарбанд ҷангӣ, навиштааст Нурмагомедов дар ҷавоб. дӯстон, рости гап, ҳам ислам ва ҳам Гэҷи сазовори ҷанги унвонианд, аммо як агар аст. қарори асосӣ ва охиронро ташкилот мебарорад ва ба ҳамагон маълум аст ки онҳо ба ғалабаҳои пайдарҳами ту назар намекунанд. масалан, мегирем Тони Фергюсон 12 ғалабаи пайдарҳам дошт, аммо барои камарбанд ҷангида натавонист. барои ҳамин ман фикр мекунам ки айни замон барои ташкилоти UFC Гэҷи аз ислам дида шавқовартар аст. ҳамчунин дар ин баҳси Хабиб ва Гэҷи Тони Фергюсон ва Камару Усман даромаданд ва Усман суханҳои беҳтарин гуфт. барои ҳамин суханҳои ӯро пешкаш шумо мекунем. Камару Усман ана ҳамин аксро монда навишт. Хабиб ва Ҷастин, шумо ҳар дуятон барои ман бародарен. коре ки ман кардам ҳамон корро кунен. паролҳои худро баргардонед, навиштааст Усман. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки Али Абдулазиз ҳам менеҷери Ислам Махачев ва ҳам менеҷери Ҷастин Гэҷи аст. ҳамчунин менеҷери Камару Усман, Бенил Дарюш ва боз бисёр ҷангварон. ва Усман ҳамин тариқ гуфтанӣ аст ки ба ҷои Хабиб ва Гэҷи Али Абдулазиз ин суханҳоро навишта истодааст. дӯстон, шумо боварӣ доред ки ин суханҳои Абдулазиз аст ё ин ки ба фикри шумо худи Хабиб ва Гэҷи ин суханҳоро аз саҳифаҳои худ навишта истодаанд? имрӯз маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири Open FC 12 баргузор гардид ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни варзигари тоҷик Фазлиддин Обидов ва варзигари бразилӣ Андрей Агусто хоҳад шуд. ҳар дуи варзигаро вазни даркориро карда тавонистанд. акнун паго дар қафас вомехӯранд ва ғолиби ин муҳориба чемпиони Eagle FC дар вазни сабук мешавад. турнир пагоҳ оғоз мегардад ва мо дар навори навбатӣ ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо метавонед ки пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонобуду сарбаланд бошед. дӯстон, дорӯҳое ки шумо айни замон дида истодаен дорӯҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати шифофармо мебошанд. ана ин Трибулусу 3 барои бақувват кардани мардонагӣ, барои хунукзадагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд. ин боша крем-фрем барои дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, капсулаҳои самиёван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои риш мӯйсарбарорӣ ва ҳамчунин дорӯҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди дорӯҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метавонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дорӯҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.